Togic Music Production. فهمو یعنی جدا باید بخش و چور قدی صدردین خوندگی و هم است خیلی اگر صدردین قطعی بخ خونده باشد تماشا میکنیم. آی تو چو کدی؟ نه ما زبان خمون قطعی میخونیم ما دیگه کس کار نداریم آی شکار داریم دیگه رو دا ما ستیلی خمون قطعی میخونیم قطعی گرگلی اینا یا باید دیگه مانا تیمتی خوندگی های یا باید ایجاد زور کدیم تیمتی خون تیمتی؟ اوه کدام باید؟ تو چو ایقا درز کی салому алайкум мухлисон ва ошиқони филми тоҷик. имрӯз мо бо сабаби ҷамъ шудани мо барои шахсан барои саволҳои шумо ҷамъ шудем. мана инҷо фарҳодҷон, мана муаллифи филми меҳмони нохонда Шарипов Дусмурод ва мавзӯи имрӯза кай баромадани филми меҳмони нохонда. ростӣ мо ҳафтаи гузашта ҳамин ролики филми меҳмони нохондаро гузоштем. саволу дархост зангҳои телефонӣ бениҳоят зиёд шидааста ки кай мебирояд, кай мо тамошо мекунем, муддати зиёд вақт гузашт. ба ҳамин хотир мо даъват кардем ҳунармандони филми меҳмони нохондаро. саломат бошед. анамо ҳам вақте ки саундтреки худат хондаӣ ҳамон рӯз моро мухлисо бениҳоят занг мезананд ки ҳам кинои шумо кай мебарояду кай ба фурӯш мебарояд. бо як хелис мега ки ана пиратҳо бироварданд. ягон ма гуфтам ки ягон пират ҳам набироварда, ягон кас ҳам баровардан ҳам наметавонад. ана сабаби ҷамъ шудани мо чӣ хеле ки гуфтам мавзӯи якум ва саволи якум кай баромадани филми меҳмони нохонда. дар ягон ҷо кино пиратски задагӣ нест, баромадагӣ нест, ягон гапу чапи зиёдӣ шудагӣ ҳам нест. фақат кино якумин агар барояд дар ҳамин шабакаи интернетӣ канали Taj Music ва Alsher Media мебарояд. ва гуфтанӣ ҳастем ки илтимос каналҳои ғайри ҳамин Taj Music ва Alsher Media дар дохили каналҳои хитон напартоен, бесплатни рекламатонам дар кор неста, ягон кор накунем, барои ки беогоҳӣ каналтонро банд мекунанд. ана имрӯз ба розигии муаллифи филми меҳмони нохонда Шарипов Дусмурод ва барои шартномасозӣ омадем ки дар ҳамин фақат канали Taj Music ва Alsher Media ҳамин филма мепартоем. худо хоста бошад. дуруст. мухлисони гиромӣ, мухлисони барои мо олиқадр, ҳамаи заҳматҳои мо хосатан ва шахсан барои шумо аст. мо худо хоста бошад ай дастмон омадагиша кадем мондем. марҳамат худтона об накунед, яъне подписатсия кунед, комментария кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед. худо хоста бошад филма мо почисти ҳам чӣ хеле гуфтем қисман мемонем. ай просмотрҳои шумо зависит мекунад. агар якум филми партофтагии мо 500 000 просмотр шавад, чӣ хеле ки ваъда дода мана муаллифи филм ба ҳамин шабакаи Taj Music, давомаш агар ҳамин рӯз 500 шуд, пагаш дабудоне ки давомаш мебурояд. агар падрият ҳамхе рафтан гирад, худо хоста бошад то охири филма метавонед тамошо кунед. ҳамаки се қисм иборат. филми шумо чанд қисм? се қисм иборат ай филм. 3 соат. ҳар як қисми ӯ 1 соат давом мекунад. бале 1 соат давом. ва инчунин ногуфта намонад ки сомонаи мо аллакай кушода шуд, яъне ки tajmedia.tj дар он сомона ҳам гузошта мешавад тамоми ахборот оиди ҳамин кино. мухлисои азиз, мо бо шумоем, шумо бо мо бошед. албатта бо дар оянда филмҳои беҳтарину беҳтарини тоҷикро метавонед аз YouTube тамошо кунед. ба диққататон чӣ мегӯям? раҳмат. ташаккур. азиза ҷонигорам, маро ту аз канорам, макун ситам ба ҷонам, хазон макун баҳорам, ҷафо макун азиза, хато макун азиза, маро зи хонаи дил раҳо макун азизам.
عشقی من و تو جاویدان، همچون فرهاد و شیرین اندر جهان. غم اگر دارد همه عاشق عجب، باز روز میرسد عشقی